салом алейкум бародаро, ҳама каса хубен, нағзен. ҳозир пешкаши шумо як видеоро мекунем, тамошо кунем ва дар давоми видео бо шумо суҳбат мешава, гӯш мекунем. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. илтимос кӯмак кунед ба ҳамин се фарзанди ман, ду дугоник ҳастанд. ин духтари ман барои продукташон, барои дорушон бачам касала. илтимос аз барои Аллоҳ ёрдам кунед. худам Тоқаим, ай шавҳарам биромадагӣ ҳастам, падиз мешам. илтимос аз барои Аллоҳ кӯмак кунед. чхеле ки бародаро шумо видеоро диден, ин модари тоҷик дар Россия қарор дора ва соҳиби се фарзандай. яке ай фарзандош ба бемории дил гирифтор шудагиай. ин модари тоҷик фарошӣ кор мекуна, мақсад наметона ки зиндагиша пеш бара ва наметона ки доруҳои ҳаму писаракша мақсад ба ӯ суми фарошӣ дастрас куна бихара. кадоме ки метонам инамиҷа картаи ҳаму апа меброя ба ҳадди имкон касе ки метона ёрдами хича бирасона бениҳоят хуб мешава. иншаалло ки суное ки шумо хайр мекунен фардо хайбо ба фоидаи хитонай. ин модари тоҷик дар иҷора мешина. чхеле ки бисёр бародарое ки дар ҳаму ғарибиянд медонанд ки азоби ҳаму иҷора бидан чхелай. суми иҷораро надора ин модари тоҷик. ҳамин сабаб мақсад ай ӯ хона рондестаншон чхел қин даи хинакӣ ба се фарзанди хурдсолаш метонен ки дар ҳамин карташ ҳадди имкон чанд хай ки шумо метонен хайри хитона бимонен хубтар мешава. ба чандин блогерорам гуфтааст ва инами видео дар модам равон кардан ва бо ҳамроҳи ҳамун модар мо ҳамсӯҳбат шидем. картаи хитчай чанд хай ки метонен мақсад хуби хитонаму хайри хитона кунен. иншаалло ки яги шумо ба 10 бармегардад. зинда бошем бародаро.